фасли дуюм. аҷдоди тоҷикон дар давраи тараққиёти муносибатҳои ғуломдорӣ. боби якум. осиёи миёна дар ҳайати давлати ҳаққуманишинҳо. таърихи сиёсии осиёи миёна дар асри 6 ибтидои асри 5 пеш аз милод. ба вуҷуд омадани давлати ҳаққуманишинҳо. пайдоиши нахустин падидаҳои давлат дар Эрон ба асрҳои 9-7 пеш аз милод тааллуқ дорад. дар ин асрҳо аксари ноҳияҳои Эрони ғарбӣ ба ҳайати давлатҳои Ошур ва Урарту дохил мешуд. вилоятҳое ки баъдтар маркази салтанати Маидҳо гардида дар таҳти тасарруфи давлати Ошур буданд. тоифаҳои форсии ҷанубу ғарби Эрон ки аввалҳо ба подшоҳии Алон ва баъдан ба ҳаққуманишинҳо итоат мекарданд, тақрибан дар соли 640 пеш аз милод тобеияти худро нисбат ба Ошур эътироф намуданд. дар асрҳои 8-7 қисматҳои муҳими хоки шимолу ғарби Эрон дар зери идораи давлати подшоҳи Монӣ муттаҳид гардид. тоифаҳои эронизабон дар марҳилаҳои аввали нуфузи худ ба Эронзамин аз охири ҳазораи 2 ибтидои ҳазораи 1 пеш аз милод ҳанӯз ба ҳамон дараҷаи тараққиёти иҷтимоию сиёсӣ ки таъсиси иттиҳодияи мисли давлат имкон медод бошад нарасида буданд. фақат баъдтар дар асоси ин тоифаҳо ва ба онҳо омехтани аҳолии маҳаллаи як қатор вилоятҳои Эрон тамаркузи унсуронии эронизабон ба амал омад. дар натиҷаи инкишофи он дар чоряки дуюми асри 7 пеш аз милод давлати подшоҳии мидӣ таъсис меёбад ки аввалҳо дар ҳудуди ноҳияи Экботан, Ҳамадон ва чанде аз вилоятҳои ҳамсоя қарор гирифта, пас аксарияти вилоятҳои Эрон аз ҷумла вилояти Форс, хоки давлати Монӣ ва Урарту як идда ноҳияҳои тобеи давлати Ошур қисмати шарқии осиёи хурдро тасарруф намуд. ҳудуди он дар шарқ то сарҳади Осиёи миёна расида буд. дар миёнаҳои асри 6 пеш аз милод ба ҷои давлати мидӣ давлати ҳаққуманишинҳо ба вуҷуд меояд. бо зуҳури давлати ҷаҳонии ҳаққуманишинҳо ҳамон протсессҳои хоси давраи гузашта асрҳои 9-6 пеш аз милод ки тамоюли ба як давлат муттаҳид кардани халқу кишварҳои мухталифи шарқи бостониро чуноне ки давлатҳои Ошур, Урарту, Миддӣ ва Бобули нав муттасил вусъат меёфтанд ифода менамуд ба анҷом расидаанд. бунёди давлати ҳаққуманишинҳоро подшоҳи тоифаи Форс Курушидду гузошт ки пештар чун васал ба салтанати Мидӣ тобеъ буд. ӯ дар натиҷаи муборизаҳои сахт ва дуру дароз на фақат аз тобеъиятӣ халос шуд, балки дар соли 550 пеш аз милод давлати Мидиро тамоман торумор намуда ба зери итоати худ даровард. вай дар баробари унвони подшоҳи Форс унвони подшоҳи Мидиро ҳам соҳиб шуд. Курушидду ҷангҳои зиёде кардааст. ӯ аввал тамоми мулкҳои тобеи давлати Мидиро тасарруф намуд. сипас дар соли 547 ё 546 пеш аз милод давлати Юнони Осиёи хурд Лидияро ки мамлакати пурсаравате буд ба салтанати худ тобеъ кард. идомаи боби дуюм. футуҳоти Курушидду дар Осиёи миёна. натиҷаҳои давраи аввали фаъолияти Курушидду ин буд ки давлати ҳаққуманишинӣ ба иқтидори бузурге соҳиб гардид. нуфузи мамлакат аз манбаъҳои моддии он афзуд. ҳамаи ин барои амалӣ гардидани ниятҳои Куруш дар бобати ба вуҷуд овардани давлати паҳновари фарогирандаи тамоми Осиё шароит ва имконият муҳайё сохт. пас аз фатҳи Лидия ба қавли Геродот дар сари роҳи Куруш кишвари Бобул мардуми бохтар, сакоиҳо ва мисриён қарор гирифта буданд ки дар набардҳои зидди онҳо мехост шахсан худаш сардорӣ кунад. аз ин рӯ ба ҷанги зидди онҳо сарлашкари дигареро фиристод. чунин нақшаи Куруш тасодуфӣ набуд. аз афташ ӯ дар бораи иқтидор ва омодагии ҳарбии халқҳои Осиёи миёна вуқӯъи комил дошт. бинобар ин ӯ дар ин сафарҳои ҷангӣ фармондиҳи қушунро ҳатто ба наздиктарин сарлашкарони худ ҳам бовар карда супурда наметавонист. мо дар бораи ин истилои Осиёи миёна ки чӣ гуна сурат гирифт чизе ба яқин
намедонем, вале ҳаминаш маълум аст ки истилогарон дар роҳи расидан ба ниятҳои худ бераҳмиҳои аз ҳад зиёд карданд. чӣ наве ки геродот хабар медод, қисми зиёди аҳолии осиёи поёнро гарпак ва осиёи бодори хурди куруш ки халқҳои онро паси ҳам ба ҳеҷ яке раҳм накарда ба асорат дучор мекард аз дами теғ гузаронидаанд. муаррихи бобули асри 3 пеш аз милод беррос ҳамчунин хабар медиҳад ки куруш танҳо пас аз мутеъ кардани тамоми осиё ба бобул лашкар кашид. ҳамаи ин далелҳо нақлу ривояти николаи димишқиро таърихи 75 дар хусуси ин ки пас аз ғалабаи курушиду ба давлати подшоҳи мӯдӣ гӯё сатрапи гиркон ба пои худ омода изҳор итоат карда бошад ва сипас старбҳои портҳо, сакоиҳо, бохтариҳо ва соирҳои халқҳо паси ҳам яке пештар ва дигаре омода дар назди ба ӯ ба замин зону зада бошад, комилан рад мекунад. ҳамаи ин гуфтаҳо иштибоҳҳои маҳз аст, зеро бохтариҳо ва сакоиҳо ба ҳайати давлати мидӣ намедаромаданд ва онҳоро тасхир кардани куруш ҳоло дар пеш буд. ин гуфтаҳо зоҳиран дар ҳаққи дигар вилоятҳо ҳам нодуруст аст. дар ин бобат ахбори трок дар нақли юстин ба ҳақиқат наздиктар аст. давлатҳое ки пеш тобеи мидиҳо буданд тағйири ҳокимияту тағйироти нави вазъи худ пиндошта ва куруш додо шуданд ки барои куруш баҳонае гардид ки ба ҷангҳои сершумор оғоз намояд. баъзе тафсилоти футуҳоти курушиду дар осиёи миёна аз тарафи қтеси фикрҳои низ баён ёфтааст. ӯ хабар медиҳад ки куруш бо бохтариҳо меҷангад, вале дар муҳориба бартарӣ ягон тараф аён нагардид. фақат пас аз он бохтариҳо аз устувории вазъияти сиёсии дохилии давлати ҳаққоманшинӣ огоҳ шуданд, ихтиёран ба куруш сари итоат фуруд оварданд. махсусан маълумоти навиштаҷоти кӯҳӣ бестун ки бо амри дорои як сабт шудааст аҳамияти калоне дорад. аз ин навиштаҷот роҷеъ ба ҳаёти давлати ҳаққоманшин то замони ҷулуси дорои як бисёр мадракҳои баҳснопазир ба даст овардан мумкин аст. дар айни замон бояд дар назар дошт ки дар фосилаи байни вафоти курушиду ва ба тахт нишастани дорои як, яъне дар солҳои 530-522 пеш аз милод, ҳаққоманшинҳо на ин ки ба тобеъ кардани вилояти нави осиё, балки ба фатҳи миср ва умури дохили давлатии худ машғул шуданд. доро дар сутуни аввали навиштаҷоти мазкур ин аст ки кишварҳое ки бо меҳрубониҳои аҳромазо насиби ман гардиданд мегӯяд ва аз ҷумлаи ин кишварҳои порт, ориё, хораз, бохтар, суғд ва ҳамчунин вилоятҳои ҷануби афғонистон ва шимолу ғарби ҳиндустон, қандаҳор, стагидия, арахосия ва дар миёни ду вилояти аввал сакаро эҳтимол сакоиҳо ҳавмавархо ба назар дошта бошад ном мебарад. дар сарчашмаҳои юнонӣ қадим хабаре мавҷуд аст ки куруш каписаро муҳаққиқон одатан онро ба маҳаллаи багромӣ назди кобул нисбат медиҳанд хабар намуд. дар асоси хулосаи он далелу мадракҳои хело кам ки мо дар даст дорем метавон тахмин кард ки ба курушиду фатҳи порт, бохтар, хоразм, суғд ва кадом як қисмати сакоиҳо яқинан сакоиҳои ҳавмаварға муяссар гардидааст. то куҷоҳо тӯл кашидани ҳудуди вилояти ҳаққоманшин дар қисмати шимолу шарқ ба мо маълум нест. як вақтҳо чанде аз муҳаққиқон ба баъзе сарчашмаҳои баъдинав ки бунёди шаҳри крополро ба куруш нисбат медод истинод намуда то Фарғона расидани ҳудуди давлати ҳаққоманшинро тасдиқ карданӣ мешуданд. вале ин иддао дар асоси таҳқиқу таҳлили мадракҳои забонӣ то андозае аҳамияти худро аз даст дод. чуноне мулоҳиза баён ёфт ки шаҳр дар воқеъ курушката ном дошта. қисми аввали калима мумкин аст номи қабила бошад ва юнониҳо ба ин калимаро каме дигар карда кресхата хонданд.